Opel Hatchback سال براریش 98 ولی نمودی بیرنه ماشین ولی کفاش عباره که شاده موندگی به گذاشه گذاش تابلت که بفکرم حاضر از داخلی سالن برای شما معلومات میدیم دوستان اگر نوار پسند باشد آبونه شدن رو فراموش نکنید دو الکتر پکت коробкаш механик و اینجا سی دی پلیر دارد پرابیگش 268,000 کیلومتر پرابیگ یعنی حالتی سلامت یعنی حالتی سلام کفای ماشین دوستان عزیز یادآور میشیم دوستان عزیز کانسنی روش کار میکند موتور 1.6 1.1 سوزشواری گاز بنزین расходи газ чӣ хида расходи газ 10 та 90 километр мегардад бисосиам мани ҳолати мотори мошин мани чашкаҳои пеш мана чашкаҳои пеш тостагӣ задагӣ не ёдовар мешем санҷиши техникӣ яксолина дорад дӯстони азиз нархи мошин 37,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 750 855 75 15 Mercedes Benz Classic соли барориш 2000 дӯстони азиз ман ин намуди бернаи мошин ёдовар мешим ҳуҷҷатош яксолина мебошад ман ин намуд аз кафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон ду электропакет коробкаш механика ва инҷа сиди плеер дорад дута сидениҳои пеша багрифт сентр замок пробегаш 128,000 километр пробег мани ҳолати салони мошин мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз мотор 2 сӯзишвори бензин вагони гуфтасиям вале газа дидагиш не расходаш 9 литр 10 литр ва 100 километр гашто нархи мошин 73,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 767 78 11 92 767 78 71 Toyota Camry соли барориш 2010 мошин американка мебошад ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз ман ин ҳуҷҷатош наш то моҳи ҳардушам то моҳи июле буда 2021 ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 4 электропакет сентр замок коробкаш автомат троник ва инҷа сиди плеер дорад пробегаш хай ҳозир мефаҳмем пробегашам кани 183,000 километр пробег дӯстони азиз ин ҳолати салони мошин сидениҳоша багрифт бо сидениҳош лифт мана инҷа люкам дорад инҷа ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз бисёр дар ҳолати хуб мотор 2.5 сӯзишвори бензин мани ҳолати мотори мошин
нархи мошин 145000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 635 73 75 92 855 55 75. Kia K5 соли барориш 2010 дӯстони азиз, мани намуди бернаи мошин. мани намуд аскафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат. дута сиденияи пеша багрифт, инҷа монитор, CD плеер дорад дӯстони азиз. калиташ старт-стоп будааст. ҳозир мебинем. чӣ блесусаст? мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодем, бисёр дар ҳолати хуб. бинем бомаш панорама. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз, бисёр дар ҳолати хуб. пробегаш 104000 километр дӯстони азиз. мотор 2 сӯзишвори бензин, расходаш 8 литрда 100 километр мегардад дӯстони азиз. 110 нархи мошин 110000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 832 77 40. Honda CR-V соли барориш 2008 мебошад дӯстон. мошин вагонли. мани намуди бернаи мошин инҳо ҳамаш 4WD. мани намуд аз қафои мошин, мани багажаш, шторкаҳои қафош, инҷа боз балони газаш ҳаст. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад. пробегаш 211000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин аввали сидениҳо манахе рӯйкашҳои замонавӣ кашидагӣ дӯстон. мани ҳолати салони қафои мошин, қафошам манахе рӯйкашҳои кожини замонавӣ кашидагӣ. боз люкам дорад дӯстон. мотор 2.4 4WD сӯзишвори газ бензин, газаш евро 4 дӯстони азиз. расход чӣ қадар ко? расходаш 10 газ киди 85 километр мегардад. нархи мошин 120000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 706 43 77. Hyundai Tucson соли барориш 2010 дӯстони азиз. мошин вагон мебошад. манин намуди бернаи мошин. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, ойначаш кнопочный, коробкаш автомат, троник. инҷа монитор дорад, CD плеер дорад. пробегаш 195000 километр пробег дӯстони азиз. мани ҳолати салони мошин дута сидениҳои пеша багрифт, бомаш панорама мебошад. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз, ҳама сидениҳош кожини, бисёр дар ҳолати хуб. мотор 2 CRD сӯзишвори дизел, расходаш 7 литрда 100 километр мегардад дӯстони азиз. мани ҳолати мотори мошин. мани багажаш дӯстони азиз, мани шторки қафош, инҷана яхта балони запаскаш аст. тамкрафт киде.
нархи мошин 125 000 сомон бо савдо мешаванд. Телефон барои маълумот 92 48 107.